подполковник Маҳбуба Гул, яке аз масъулони маркази матбуоти вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон хабар дод, ки рӯзи 11 май дар арафаи иди Рамазон бо ташаббуси раҳбарияти вазорати корҳои дохила дар ин вазорат барои кормандонаш ярмаркаи фурӯши маҳсулоти хӯрока бо нархҳои хеле арзонтар аз нархи бозор доир шуд. Дар ин ярмарка маҳсулоти ғизоӣ аз қабили гӯшту биринҷ, равғану шакар, тухму урд, картошкаю пиёз, навъҳои гуногуни мева ва дигар маҳсулоти ниёзи мардум пешкаши харидорон карда шуд. аз он ҷумла 1 кило гӯшт 40 сомонӣ, 1 қутии тухм 15 сомонӣ, 10 кило урд 30 сомонӣ, 1 кило биринҷ 5 сомонӣ, 1 кило шакар 6 сомонӣ, 1 кило помидор 5 сомонӣ, 1 кило бодиринг 2 сомонӣ, 1 кило картошка 4 сомонӣ, 1 кило пиёз 3 сомонӣ, 1 кило сабзӣ 3 сомониро дар бар мегирифт. гуфта мешавад дар иттилоияи нашр шуда дар сомонаи вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон. ин дар ҳолест ки нархи 1 кило гӯшт дар бозорҳои Тоҷикистон аз марзи 60 сомонӣ гузаштааст ва рӯзҳои охир нархи 1 қутии тухм низ ба 42 сомонӣ расид. Маҳбуба Гул навиштааст, тамоми маҳсулоти пешниҳодшуда ба кормандони милиса аз ҳисоби хоҷагиҳои ёрирасони вазорати корҳои дохила пешниҳод гардида нисбат ба бозору марказҳои савдо арзонтар ба фурӯш гузошта шуда буд, ки ин тӯҳфаи хубе бахшида ба иди Рамазон ба шумор меравад.